ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. имрӯз як партияи калони ноутбукҳоро овардем. агар аҳамият дода бошед, мо ягон бор ноутбук абзор кардагӣ набудем, чун медонистем ки бисёр ноутбукҳо нархҳояшон қимат ва ноутбукҳоро медидем ки нархҳояшон дуруст намегирад бо параметрҳояшон, онҳоро абзор намекардем. вале ин ду бошад, як ноутбуки беҳтаринро ёфтем ки бениҳоят ноутбуки хуб аст, параметрҳои хуб дорад. агар аҳамият дода бошед, пас аз вазъиятҳои солҳои охир, яъне якбора нарху наво бениҳоят қимат шуд, барои обични ноутбук гирифтан на камтар аз 35 ё 40 ҳазор рубл лозим буд. ин ноутбук бошад, ноутбуки калон бо параметрҳои хуб, ҳама тарафа нигоҳ кунед. нархаш бошад 26500 рубл бо доставкаи бепул. ҳоло ман ноутбукро мегирам, баъд дар бораи параметрҳояш гап мезанам. ҳаҷми ноутбук калон аст, лекин борики ба зеб аст. памяташ 512 гигабайт, оперативни памят 16 гигабайт. мишкашро мо ба шумо падарка мекунем. протсессораш Intel Celeron 4-ядерный, видеокарташ Ultra HD Graphics, Windows-аш 10, инчунин отпечатки палец дорад. бо чунин параметри ноутбукро дар интернет кофтам ки на камтар аз 40 ҳазор рубл ёфт мешавад. барои донишҷӯён ин ноутбук бениҳоят хуб аст, чунки ба ҳама кори онҳо мувофиқат мекунад. инчунин бачаҳое ки дар маркетплейсҳо кор мекунанд, бо ин ноутбук хеле хуб кор карда мешавад. инчунин ин ноутбукро шумо метавонед ки дар маркетплейсҳо фурӯшед, чун безбренд аст. барои фурӯшаш ягон мушкилӣ намешавад. бозиро он қадар дӯст намедорам, лекин як бозӣ карда дидам ки дар бозӣ ҳам бениҳоят хуб аст, шах намешавад. хулоса нархаш 25600 рубл, як мишкаш падарка ва доставкаш бепул. бозиам ёд бирондасе. барои касоне ки агар ноутбук лозим бошад, метавонед ки муроҷиат кунед. раве дӯстон азиз, дар ин ҷо доруҳо, агар барои ягон кас доруҳои гиёҳӣ дар кор бошад, барои баровардани ришумои сар, барои меъда, барои фарбеҳшавӣ, барои бахватии мардонагӣ, хулоса ҳамин чизҳоро метавонед ки пайдо кунед. инҷо рақамашонро мегузарам, доставка доранд, муроҷиат кунед.